ҳамида рӯзимадова раҳбари ширкати таблиғотии Абриз аст. ӯ 2 сол пеш баъд аз марги падар раҳбари ин корхона шуд. баъди 25 соли фаъолият ширкат мувоҷиҳи буҳрон шуд. ман корро дар ҳоли буҳронӣ шурӯъ кардам ва ман ба ин падида одат кардам. аммо агар ба солҳои қаблӣ муқоиса кунем, фармоишҳо ба маротиб кам шуданд. дигар фармоишҳои бузург нест. нисбат ба солҳое ки падарам роҳбар буд, кор хеле суст шудааст. ҳамида мехост чарқшинос шавад ва ба тиҷорат рағбат надошт. барои пойдор мондани тиҷорати хонаводагӣ бояд ба шароити нав мутобиқ мешуд. дар бахши рекламаи берунӣ ман ягона духтар ҳастам ки чунин корхонаро роҳбарӣ мекунам. ҳолатҳое буд ки дар ҷамоматҳо миёни ҳамаи мардон ман танҳо зан будам. бисёр чизҳоро намефаҳмидам. дар назди ҳамида вазифаи сангине буд. баровардани ширкат аз буҳрони молӣ. коре ки осон набуд. ман маҷбур шудам қариб нисфи кормандонро ихтисор кунам. онҳо нафароне буданд ки қабл аз ман ин ҷо кор мекарданд. хеле мушкил буд. вақте ба ин кор даст мезанӣ мефаҳмӣ ки аксари онҳо мушкили молӣ доранд, вале бояд ширкатро нигоҳ медоштем. аз ширкатҳои бузург сар карда то савдогари бозор дар тоҷикистон ҳангоми дучори буҳрони молӣ шудан ба қувва ва малакаи худ умед мебанданд. коршиносон мегӯянд аксари соҳибкорон ба буҳрон тоб наоварда муфлис мешаванд. фақат дар 5 моҳи соли 2018 12036 шахси ҳуқуқӣ аз уҳдаи рафъи буҳрона баромада муфлис шудаанд. дар ин шароит кор хеле мушкил аст, чунки қисми калони фоидаамонро мо барои андоз медиҳем. намудҳои зиёди андоз аст ки аз 3/1 қисми даромадамонро ба он сарф мекунем. нафароне ҳам ки дар ширкати таблиғотии Абриз ихтисор нашуданд, аз таъсири буҳрон канор намонданд. нурзода ситорабону дар ин ширкат ба ҳайси менеҷер кор мекунад. қаблан хӯроки нисфирӯзӣ ва роҳгирои ӯ аз ҳисоби корхона буд. хӯроки нисфирӯзӣ дар ҳамин ҷо мехӯрдем. ҳозир ки бо буҳрон рӯбарӯ шудем, мо аз ҳисоби худ, аз ойлики худ ба ошхонаҳо меравем, вале дар ин ҷо он қадар ошхонаҳои зиёд нест. барои мо аз ойлики худамон истифода мебарем ва ин ҳам ба мо хеле таъсир мерасонад. муқаддам Абдуҳамидова 4 сол боз дар бозор сабзавот мефурӯшад. аз соати 6 субҳ то 18 шом сари кор аст. ӯ ҳам мегӯяд ба буҳрони молӣ гирифтор шудааст. маҳсулоташ харидори кам дорад. аммо ба фарқ аз Ҳамида, ӯ барои баромадан аз ин буҳрон талош намекунад. ҳозир вақти кризиста ҳар рӯз ҳамихел ай рӯзи душанбе то ҷумъа сустай бозор ба одам намешавад. баъд рӯзи шанбе якшанбе рӯзҳои истироҳат одамо ба кор баромада харид кардани бисёртар мебиёянд. ҳамуда ҳами 1-2 рӯз кор мекунем, дигар рӯзо хай мешавад. дар тоҷикистон ягона самти соҳибкорие ки аз сӯи ҳукумат ва созмонҳои байналмилалӣ бештар аз дигар бахшҳо дастгирӣ меёбад соҳаи хоҷагии қишлоқ аст. соли 2016 ҳукумати кишвар бо маблағгузории Бонки ҷаҳонӣ дар ин самт тарҳи бузургеро роҳандозӣ кард ки 6 сол муҳлат дорад. маблағгузории лоиҳаи тиҷорати кунонии маҳсулоти кишоварзӣ $22 миллион амрикоӣ аст. ҳадафи асосии мо ин аст ки дар доираи занҷираи арзиши иловашуда ба ҳам пайваст намудани истеҳсолкунандагон, бевосита онҳое ки дар соҳаи кишоварзӣ фаъолият мекунанд, бо коркардкунандагон, бо онҳое ки имрӯз масалан маҳсулоти кишоварзиро нигаҳ медоранд, бо онҳое ки ба бозор маҳсулоти кишоварзиро ба ҳамчун тиҷорат мебароранд, ҳамаи онҳоро ба ҳам овардан аст. абдуқодир маҳмадалиев яке аз хоҷагидороне аст ки аз кӯмакҳои ин лоиҳа баҳра мегирад. ӯ 3 гектар замин дорад ва навъҳои гуногуни маҳсулоти кишоварзиро дар заминаш кишт мекунад. нохия рӯдакида семинар меша, гулбутада меша, мора файрод кардан ай тарафи ҷамоати колхози Россияда. ин заминҳо ҳамаш ҳамин нигоҳбони нохияи колхози Россия, ҷамоати колхози Россия нигоҳбон ай. мо ҳамин заминҳоро кишткорӣ карда истифода бурдастем. мора семинарҳода файрод мекунанд. мегӯям биёен, лекин вақте ки семинар рафтем, мора мегӯянд ки маҳсулоте ки бисёртар бикорен мега. дар ин семинарҳои омӯзиши мутахассисони варзидаи ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам мамлакатҳои тараққикардае ки дар он ҷо онҳо дар ин соҳа масалан бисёр дониши хуб доранд ва малакаҳои беҳтарин ҳастанд ва он технологияҳои ҷаҳонии муосире ки имрӯз бозор ба ҳамон талабот дорад, онҳоро ба ҳам
абдуқодир ҳам 2 сол пеш ба буҳрон гирифтор шуд ва маҳз будани чунин дастгирии молӣ барои раҳидан аз муфлисӣ ба ӯ кӯмак кард. мора инами меган брем банкода агар сумото нараса барои ки хоҷаги деҳқониро истифода бурдан маҳлатон набошад ай тараф ҳукумат банко кредит метам меган. ҳамон фермере ки то 0.5 гектар замин дорад мо дар лоиҳа онҳоро ҳамчун фермерони хурд мешиносем ки онҳо имконияти гирифтани қарз ва баргардондани қарзро надоранд. Ба ҳамон фермерон танҳо грант дода мешавад. абдуқодир маҳсулоташро ба бозор намебарорад. ӯ дар назди заминаш дуконе дорад ки ҳамсар ва фарзандонаш ҳосили ҷамъ овардаашро ба фурӯш мебароранд. ният дорад маҳсулоташро ба хориҷи кишвар содир кунад. дар ҳоле ки абдуқодир дар фикри ба хориҷ содир кардани маҳсулоташ аст, ҳамида талош дорад мизоҷонашро дар дохили кишвар аз даст надиҳад. ӯ мегӯяд бо рӯбарӯ шудан ба мушкилоти молӣ лаҳзае буд ки мехост корро канор гузораду равад. акнун ният дорад ширкаташро ба офиси нав ва равзанаҳои васеъ кӯчонад. талош мекунем ба таҷрибаи ширкатҳои хориҷӣ назар кунем ки онҳо ба буҳрон чӣ гуна мубориза бурданд ва онро чӣ хел пушти сар мекунанд. мо аввалин ширкати таблиғотӣ дар кишвар ҳастем ва кӯшиш мекунем бо рақибонамон дар як сатҳ қарор дошта бошем. ҳамида мегӯяд агар як равзанаи гирифтани кредитҳои бонкӣ боз мебуд, ӯ коргаронашро ихтисор намекард ва марҳилаи гузариш аз буҳрон барои ӯ бедард мегузашт.